салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Бобоҷони мошенник, бобоҷони биз, има доказат мекунем бизитра. Ман ждат кардам 3 моҳ дар ҷумҳурии Исломӣ ки ту мара ариза бинависӣ, ки мара файрод кунам ва ман бигӯм ту чӣ хел бизӣ. Но ариза накардӣ. Бобоҷон, шӯҳратам мешиносӣ? Ман як соат канали кофиритра ман тамошо кардам ки ам видеота биёвом қати шӯҳрат. Но ту удалит кардаӣ. Барои чӣ удалит кардӣ? Миллионо кор кардӣ хатиш мошенник. Бобоҷон, барои шӯҳрат соли таваллудиш 26 моҳаги 1995 патсан чанд бор видеош кардӣ, эфирш кардӣ, мара таҳдид кардӣ ки Исоқов Айюб юрист нест, ина юристи хуб шӯҳрат. Шӯҳрат ту як продажный юристӣ. Юрист ду намуд мешавад, честный ва продажный. Ама честный ҳастам, а ту продажный ҳастӣ. Бобоҷон, голоса гӯш кун. Ҳамин статья депортация качия ягон роҳш боша, шумо маслиҳат кунем хата гуфтани юристӣ. Мерам душанбе сити намесарам, а душанбе сити зуберным намесарам, а зубер месарам та пага худо розӣ бошад. Майлиш? Очекша мепартам докаҷон, аниқ. Майли бордар бе проблем. Все равно нотариус пага кор мекунад, ирӯз кор намекунад ягон ҷо. Бобоҷон, имрӯз ба фикри ман эфир ман гузаронда наметавонам, пага ман эфир дем. Кӯшиш ки матра эфирда чумаритат накунам. Кӯшиш кун. Пули бародара бармегардонӣ. 1,700 сомонӣ дига бародар расход кардагия, душанбе рафтагия як ноя барои имина давернес, барои шӯҳрати мошенник. Рекламаш кардӣ. Нёка, чӣ мегам? голоса бимону бобоҷон. Марамат. Бобоҷон, то пагара вақт дорӣ. Биз, то пагара вақт дорӣ, пули бародара барбигардон. Ту рекламаш кардӣ, ту гуфтӣ ки ман гарантӣ метам, ана ту ҷавоб медиҳӣ. кофир, вақте ки ман 1 сол пеш бормадам гуфтам ҳамватанони азиз, модаротона, хоҳаротона, қати бобоҷон ҳаҷ роӣ накунед. уҷо ахоратшон мекунад. не ки шумо мара бовар накардем. бобоҷон дар хонаи худо апа мега. бачаам мега. хонаи худора дидесам, бобоҷон гуфт ки дар даҳанат фалон мекунад. модари мусулмона дар хонаи худо. не ки шумо мара бовар накардем. нанавис мегум, вообще нанавис гуфтаи судом. падари миллат гӯш кунед. ман бо мардум ҳастам. ман мардумам гӯш мекунам. ман пеши мардум сархам ҳастам. ман просто так намебурам, гап намезанам. ман кӯшиш кардесам ки ин ҳаромора бояд ҳукумат чорашона бибинад. имина душанбе чӣ корое кардесам душанбе намедонай паданатора. насиб боша ман як борак бобоҷон 88 як борак консулсро бидуром. иқадар ту номиво гап мезанӣ. ман як борак мегум бидуром пешон кабинетшон тиктик кунам. аммо голосо якта не 6 голосай. дар ёдида ҳаст на? видео қати кади ишон додӣ дар гиҷоен қади киё ҳастен. ман як пешниҳод кунам. ку чӣ мегам? бобоҷон 88 пули бародара барбигардон. то пагара ва филм ту мара клоун фаҳмидӣ. пули бародара барбигардон. пули ҳамватана барбигардон. клоун чӣ ба видеош одалӣ кардӣ? шӯҳрата патсана таърифш кардӣ. чӣ ба одалӣ кардӣ видеоша? 1,500 рубле ки шумо барои проверкаи ФСБ ва МВД мегирем, яъне 750 рублш ай бобоҷон будай. барои шӯҳрат бисёр мардум занг мезананд.
мегӯм ки бародарои азиз баъдаи рамазон ман воздами клони ҳаромхӯри бехативе ва муҳаммадтивера як чорашо бинум, баъд аз пишти шӯҳрати бобоҷон дигар нешем. ман чизе мегӯм ҳақиқат гап мезанам. ҳамватанони азиз, бобоҷон то пагара вақт дорӣ, занг бизан, пули бародара барбигардон. дар моҳи шариф рамазон худо лаънат кунад падарта. бобоҷон ӯ падаре ки кафанвориш аз пули мои мардуми муҳоҷир аст. клон ту бизӣ бобоҷон, и ман гаранти метавам ки ту лаънатӣ рӯзиш мешавад ҷавоб медӣ. қайгат мондагӣ нестай. тра худо задагие. бобоҷон 88. Качия ягон роҳш ҳамин статья депортация качия ягон роҳш боша сол маслиҳат кунем хата гуфтани юристӣ. мерам душанбе ситида месарам ай душанбе сити збернамда месарам ай збер месарам та пага худо розӣ бошад майлиш бо чекша мепартом докаҷон аниқ. майли бародар бе проблем, все равно нотариус пага кор мекунад, рӯз кор намекунад ягон ҷо. ассалому алайкум ака, салмон хуб ҳастед? до сих пор ҷавоб нагуфтаи содиан ё? даже просто акамотра бовар кардем планда гузарондем мисол ябора дидид ба хотири ту ба аллоҳ қасам намебардора дига вообще ягон бор даже сообщениеро намехонам. ду қадар аз худ ами ту мисол гирифти видеошон кардем қаболбарӣ кардӣ ё я машини кан чизам ба номи парвардигор просто айнем одама калай хар кардан ду қадар аз худ кардама мисол то Қарғана рафтам гирифтам давернес ма ӯ пули гуфтак даруш роиш кардам неша даговар кардак ҳамаша маслиҳат кардем гуфт буд кунам мегирим немқа 60 гуфт 80 гуфтем монди немкор намебардораи на худо да туғурин мегирад на банда. ина галасавоиро бо гӯш кун ака ҳоли бо галасавои шӯҳрат юрист ҳам дорум роид мекунем оли ака. این گپشون دروغه که 3 روز 3 ماه و 6 ماه 1 سال و 3 سال هم خیلی گفتن. نه این چیز پاسپورت فهمیده نمیشه برادر. این فیسبی موندگی официальный заявление روی کردن در کره در مدت 1 ماه 1.5 ماه ответش میآید. در ответش وایو میگن که تو کای محکم کاگه در اساس کدام статья. نه وایو برادر چی نمیکنن разбираться نمیکنن. فیسبی کی وای فیسبی 35 ساله میزنه یا که 50 یا که 20 روچنی میزنه. посольство ай Тоҷикистон Россия брен гуфтан моро мо хе гуфтан ҳам ягон маъне дора брен не вай посольство шумо ягон информация намета барои суд мегирен адвокат мегирен гуфт посольство Тоҷикистон мерен ҳамҷо ҳам ришад мешавад не вай доверенность перевод накунен ака вай доверенность ҳавай хе ба забони русӣ бояд бикунанаш